донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо нуфузтарин маркази таълимию илмӣ ва фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дастпарварони ин боргоҳи илму маърифат дар пешрафти давлати мустақили Тоҷикистон, рушду равнақи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва илмию фарҳангии кишвар саҳми арзанда мегузоранд. Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дорои 19 факултет, 125 кафедра, институти илмию таҳқиқотӣ, литсеи равияҳои табиӣ риёзӣ, китобхонаи илмӣ ва электронӣ, донишкадаи такмили ихтисоси омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти олии назди донишгоҳ, донишкадаи Конфутсий, 112 озмоишгоҳи илмию таълимӣ ва таҳқиқотӣ, 10 маркази интернетӣ, 52 синфхонаи компютерӣ, 6 кабинети лингафонӣ, зиёда аз 10 марказҳои хизматрасонии таълимӣ ва илмию таҳқиқотӣ, 3 пойгоҳи таҷрибавӣ, осоишгоҳ, клиникаи ҳуқуқӣ, бунгоҳи тиббӣ ва майдончаҳои варзишӣ мебошад. Донишгоҳ дорои беҳтарин хобгоҳҳои муҷаҳҳаз бо таҷҳизотҳои муосир барои донишҷӯён, магистрантон ва докторантони ватанию хориҷӣ аст. имрӯз теъдоди умумии донишҷӯён дар донишгоҳ зиёда аз 23 000 нафарро ташкил менамояд, ки бо фарогирии дараҷаҳои академии бакалавр, мутахассис ва магистратура аз рӯи 124 ихтисос ба таҳсил фаро гирифта шуданд. таҳсил дар донишгоҳ бо 3 забон – тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, беҳтарин омӯзгорони дорои дараҷа ва унвони илмӣ ба машғулиятҳои дарсӣ сафарбар гардиданд. ҳайати омӯзгорони донишгоҳ имрӯз 1330 нафар, аз ҷумла 13 нафар академик, 13 нафар узви вобастаи Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, 196 нафар доктори илм, профессор ва 600 нафар номзади илм датсинтонро ташкил медиҳад. барои баланд бардоштани савияи дониши касбӣ ва илмии донишҷӯён дар донишгоҳ маҳфилҳои илмии хиратманд, зеҳн, ҳуқуқшинос ва даҳҳо маҳфилҳои дигари илмии назди кафедраҳо амал мекунанд. ҳамчунин дар донишгоҳ нашрияҳои бақулаҳои дониш, ҳуқуқшинос ва маҷаллаҳои илмии паёми донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва илм ва фановарӣ фаъолият доранд. бо мақсади пайванди назария ба амалия ҷиҳати баргузории таҷрибаомӯзиҳо, донишгоҳ дорои пойгоҳҳои таълимию таҷрибавӣ дар мавзеи зебоманзаи Ромид ва деҳаҳои Зидеҳ ва Такоби ноҳияи Варзоб мебошад. дар донишгоҳ бо мақсади шиносоӣ пайдо намудан бо корнамоиҳои пешвои муаззами миллат, маркази илмии таҳқиқотӣ ва осорхонаи пешвои миллат фаъолият менамояд. донишгоҳ бо 360 муассисаи таълимию илмии кишварҳои хориҷӣ, аз ҷумла бо муассисаҳои таҳсилоти олии Беларус шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расидааст, ки дар асоси он донишҷӯён 2 сол дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва 2 сол дар муассисаҳои таҳсилоти олии Беларус таҳсил намуда, ҳангоми таҳсил аз имтиёзҳои донишҷӯёни давлати Беларус бархурдор мегарданд. донишгоҳ аъзои донишгоҳи шабакавии иттиҳоди давлатҳои мустақил, донишгоҳи созмони ҳамкориҳои Шанхай ва Ассотсиатсияи донишгоҳҳои Авроосиё, муассиси Ассотсиатсияи донишгоҳҳои Осиё, муассиси Ассотсиатсияи донишгоҳҳои Осиёи Марказӣ, аъзои Ассотсиатсияи байналмилалии омӯзгорони забон ва адабиёти рус ва созмону консорсиумҳои дигари байналмилалӣ мебошад. донишгоҳ дар раддабандии байналмилалии Eurasian University Ranking соли 2022 иштирок намуда, соҳиби ҷойи 4 гардидааст. рамзи донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар маркази миллии тестӣ 101. интихоби ман донишгоҳи миллии Тоҷикистон.